Assalomu alaykum podpisчикони азиз, ман баҳри шумо як карпати оригинал карпат мана оригинал бача буқача се шабона рӯза зоид шуд се шабона рӯза шудаги дуюмзо мебошад мол ба тамоми санаташа мана як мола тавхушура тамошо кунтон боз баҳротон дандонаша боз ҳама ҷо мана ҷойшида нишон метем мана як тамошо кунтон мол гапи ма аҷоиб мол бача буқача ман се шабона рӯза нав бастим масъала аҳли қобилиш ба дараҷаш не ки мана мола як тамошо тамошо кун то мана бача буқача мана буқача ин машоалло гӯсла зои диги мана мо хушрӯгишам бинед моли ба сифати аҷоиб ай мана расо аҳли осонҷӯшиш расо ба дараҷаш мана ин ҷамъар бинед мана расо қобили аҳлиш зӯра касе ки молгӣ бошад иншоалло раҳмат ча мегӯяд ай мол харидиги мана мо осонҷӯш мана бе мало ҷӯшдам мегӯяд як фақир биёб сидам мана мол ба дараҷаш капами иншоалло касе ки мегирад раҳмат ча мегӯяд ами моли харидиги мана бачам буқача машоалло мана бисолаш мана ин мана дунош сахти мана дунош ресид мана буқача нав бастим мана мол бебаҳо мана дуюм бачаш мана нав 8 бел шуд 6 бел оред мана бародаро як хушра тамошо кун то мана дандонашо ой кард ман тамошо кардам мана як хушра тамошо кардам мол гапам бебаҳо ба дараҷаш гапам ин таърифай бефоида ҳам мебаред иншоалло касе ки гирад раҳмати иншоалло мегӯяд молам аҷоиб гӯслачам машоалло гӯслача мана буқача бинтон мана буқача се шабона рӯза оле машоалло буқача зоидиги мана буқача бинтон мана мол гапам бебаҳо мана ҳозир фақир китам ҷӯшта нишон метем як тамошо мекунтон мана мана бародаро сара аҳли осонҷӯш мана ба дараҷаш мана расо қобили шамзур мана мол ҷамъ машоалло мана ин мана сари мол хуй мана бачаш пеша мана буқача мана мол ас як тамошо хушро тамошо кунто мана каналаш мана мана 4 солиги ободи фасони хушро дорад мана нофошам бинед нофошам варам мана боҳои фаллаш мана одаме мефаҳмдим нофай варам кунда ширдор мебиёд гов мана тамошо хушро тамошо кунда мана моло ба дараҷаш моли фаллашир 12 литр 13 литр фаллашир додос касе ки иншоалло гирад агар бо фаллашир буродга иншоалло зоид мекунад мол гапам бебаҳо мана мол ба дараҷаш касе молги боша занг зентон муомила дастафка кремети мана мол хушро тамошо кунто мана мола як тамошо хушро тамошо кунто мана сару синиша мана оч пороша каш берагар мана рагарошо бинед мана мол ба дараҷаш гапам бебаҳо мана сару синиша достон мола мол гапам аҷоиб касе мегирад иншоалло дуни алаф дора як тамошо кунам мардум ин хӯрда набинед ҷамъа хӯрду хӯрок шо бебаҳо гапам ин бинед хӯрду хӯрок боша гапам бебаҳо мана нархи мола бошад бародаро нархи мора 28500 сим бо муомила даставка карда метем 28500 сомони муомила даставка карда метем мана мола хушро тамошо кунтон 28500 сомони муомила даставка ҳамаша карда метем иншоалло касе мегирад иншоалло баракатча меяд хӯрду хӯрок бинед бебаҳо ҷамъар баҳо ҳоли ема надидаси моло мана бача буқача оле нав бастиги мана сарти бисам гӯсла сарти сар пеша кард мамаҷон як тамошо кунам نمیدونم من چوچ پاریز بنا راگراشو ببین تو منه انا بقچه او انا شیرینار منه انا شیرینار مثلا میگه ان شاء الله برکشم 28500 سومونی خورد و خوراک زدن گفتن سلامتی 100% گارانتی داده میشد این جمعه چپ میجیشه راست میجیشه میش نمیجوند منه بی بها منه بچه بقچه منه اورجینال اوچ خیلی کاش داکور مال این زوی نمیشد کسی مولگی باشه ان شاء الله رحمت چه میگوید ای ماجو برفتم میسو کاش mana molgir boshdan zang zenton inshaalloh muomala dastavka hamisha karam etim mana bachcha chasham bile mashallah mana in go'slar bine mana hot ana sherin ana mana mol ba daraja shako kasagi megira barodaro rahmat chamego muomala dastavka karam etim 28500 somoni 12 litr falashir dodos 12 litr 13 litr falashir دو
Inshaalloh kasa girib barakcha meva daim bo'ldi xirdagi. Duyum zo.